Ассалому алайкум дӯстони азиз. Мехоҳам имрӯз боз як канали ҳам влоговый, ҳам рецепт ки номаш ном дорад Диля рецепти. Бигем ки дар ин канал ман гап надорам. Вақте ки дар канал медурем, дар ҳақиқат дига намехоҳӣ ай канал бироӣ. Влогошон аҷоибот интересниянд, ба тартиб бигем ба дараҷаи олӣ ба навор гирифтагиянд. Пахтапазошон ай ҳами пахтапазои магазин беҳ боло, ҳамаша оддӣ осон карда фаҳмондагиянд. Бонуи тоҷики худмонанд дар шаҳри Москва зиндагӣ мекунанд. Аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш дуроен видеошонро тамошо кунед, пушаймон намешавед. И пахтапазо у низ ноз неъматҳоро тамошобинони азиз тамошо кунед. Хел хушрӯ пухтагиай, ҳатман дуроен, пушаймон намешавед. Силкаи каналаш дар якум комментария закрепино карда мешавад. Пешакӣ ба ҳамаатон раҳмат. Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ҳама каса ба канали мо. Ина чихеле ки дида буден, дина иёро ма пушонда будам. Анака ҳози иёро ҳамара мегирам. Шавҳарам гуфтанд ки гӯспандора ирӯз ҳуй накарда, ҳами агарот ҳуйшон ки ҳами алафора бихӯран. Намедонам ки ё и алафора мехӯран намехӯран. Хулоса имрӯз тӯй дорем қади гӯспандо. Қаравлӣ мекунем то бегаҳа. То бегаҳ қаравлӣ мекунем ки мақсад исни вай набиёянд. Исни мақсад чизои кӯрдаги ман наёянд. Хай як чӯи дароза мегирам, треза ма ҳуй мекунам, ма ялав кор макарда иёра нигоҳ карда меистам. Ина гирифтам вайёра, қопчаҳора ай болоошон. Роди хушрувак истодиянд. Хай ҳаво имрӯз гарм, ирӯз 27 градус гармӣ гуфтагиянд. Шавҳарам нестае ки бассейна мемондем барои кӯдако. Иншоллоҳ биёянд бассейна вай кунанд, насоси мошин кушонкати дам кунанд. Помидорони хали қаду қоматашон ростаки хушрӯ. Хай мебинем бо имрӯз обязательно навай чувора мегирам. Мерум уҷара тозаи хушрӯ мекунам. Гӯспандо ҳама дар уҷа ёнбош. Анами дарвоза ҳай. Анамира ҳози ҳуй мекунам. Ҷакша мебардорам, мекашимаш ҳуй мешавад. Бини ҳами алафе ки мақсад да агаротай, ҳами ҳардаш я алафа инамира нахӯрдиянд. Ира мехӯрда бошанд, намехӯрда бошанд, хай як папробит мекунем. Ина дара ҳуй кардам. Мурама киср кунам, биёрумшона кӯрама метонам оварда, метонам. Худо медона. И алаф ранг курпа чашида дар рӯи агарот. Ина ба як азобе ман иёра дуровардам. Оҳ, сини помидоро рафтестан. Азиме давом мегардам. Тамошобино я даҳшачит. Бигем давидан ба тори нами ниҳолои ма бовар мекуне 3-4 таш успед накардам, то айс Муҳаммад гуфтам сёравно ба болошон гузаштанд. Азимиё
اینا پای قدماشون پوشاندم و به هر حال معلومه به خیره به فکرم نکی می نمی پای قدماشون نمی چقر چقر پای قدماشون او سوپش چسنوک رفتن محمد آیس اومد گردون چون نکی خیلی زلم پلین ای خاک برو وردن جقیدن ایجارم جقیده بدن پوشاندم خیلی نوجه حالی هیچی نداره پمیدورو گلاونی ضرر ندید یا ماشین گذاشت یا تاخ کشته خراولی کده میشینیم اکا اینجا بچوره بچم کتی پیجامش برومد رفت اینجا گردن علافا را بخرن اخی برای که ترکتر بچه خیلی جفت میکنه ایجاره علافا را بخرن یکم زبورک بشده اینجا تماشابینان خلاصه نشد گوسپندا در درنی اگرات نخوردن داد کردن برآوردمشون قطعی مصطفی دکسته ایرا گفتم بیا یاردم که ایو دیگه سر کلاوهشون گم کردن ای کرپیوه رنگ چی دمیده اینجا رنگی کورپه های رنگی چیزی هم خیلی خوش رو دمیده یه بینه او سنه را نغلطه ایجا بیا برده مجلس اوسشون کدیم ای همسایه های ما دیگه کار ندارن میارن پاداشون در می لوی آو روز تا بگه اوجا علف نیست تا بگه آو میخره بزه گوسپند گو پادوان نیستن صاحبای همو گوهن میترسن دورتر برن که گم نکنیم پادوانی بیچاره با او سیم ادیری قشلاق میبرد دیجا رنگ کدام رنگ ما بریم الو کده او کده اوقات کده کمری خوردن من بردیم شونه تا همون آخری لیسه نخوردن آخی ده همون علف شورکه نخوردن اوجا یک نمود علف رومدگی ایده پروست اینمی درومدن یک ضررشون رساندن خیلی برای دیدی شوهرم نخوردن داخل وحشه ایستادن سرشون هم گرد به گردی همون اگرات تاو خوردن هر که بخیره با غمی را بخریم میبرو یا گشنیچی و یا غاوسی بد کردگی بودم یا خجوش جقیدم برو وردن همه را بخیره بیا مصطفی میریم اک فاطمه کتی محمد در خونه تماشا بینه این سفیدیه که میبینه که همش زملینی که های اینمی زملینی که های دا او پراولی با دختیان انشالله ای روز پگه همه جا پری کلوبنیک میشه و اینمی سفیدی و همه زملینی که هم کتی بچه جانم چق چق که درفته استیمان پیجامش نبرو ورده بیرون قطعی چشی اردم برومده مصطفی در گجا یک کرپی و یک علفه میبینه زده برده استه ای دروش کرب نه چه خوش رسایه ای خواسک رفته استیم خونه رسیده تماشابینای ای گوسپنچرانی اومده کدا بلینچیک پختم ای زیوتیوشای خورده سرش درفتن من ای باقی موندهش ایالا پختم ایالا فرش تیار کردم برای سامبوسا کردنیم و
ва барои райҳон пурсиданд ки чӣ ба мо мешинонем намебуроя. Ман якум бора шинондум, не ки ман ҳозир мегум то на чӣ хе кардам. вақте ки ман шинондум дар болош салафан кашидимаш, 3 рӯз ҳуюш накардам. баъди 3 рӯз овардам даинами даҳани трезам да автовак мондумаш. оста оста буромадестиян пур шинондагима да иҷа яктаримташ буромадестиян иҷа шабине хелаш буромадай. иҷа магазин бор овардан тамошабинони азиз рафтам помидорои фасон ҳамхе гуфтум кати ваёште ҳами вая кошкати ветка ҳайко дарахта кошкати нашканан гуфтум байни хели оварҷан беҳад худам нағз мебинам. Да пачка гирифтам, гирен шумаям пушаймон намешен, мазаш аҷоиботай кази олора танак мекунем ази. тамошабинони азиз навистагӣ буданд ки ягон намуд тарзи осони самбусара нишон тиҳен. ман инаме хеб гем сари даста ки имрӯз хостум самбуса кунам. мақсад ман на ира дар холодильник мондам ки ях куна беста дам гира ҳамаша тез дар мобайни 1 соат кардам. 3 зуволаи калон калон гирифтам. баъд вай кардам қати крахмалу ор дар мобайнашон якҷоя карда тина кардам. ҳами хеб фарш ман якум тайёр кардагӣ будам. сраза мақсад ҳами печондум, аяла буридам, тина кардам, печонда мондум дар духовка. бо ина марҳамат худтон тамошо кунед дӯстони азиз, то охири навор бо мо бимонед. ина дӯстони азиз, самбусаҳои мо тайёр шид. ҳозир гирифта, шикаста, резона киша ҳамаша шумода нишон медиҳам. самбусаҳои мо ҳозир ҷӯшанд. навака гирифтамшон ина
О, дораки сочни омадай. Ина. На дам гирифтагия бигем, на ҳечи, ҳами тайёр, ҳами тинук мекунӣ, сраза мепечунӣ, сраза мепазӣ. 100% ба маззаи хушрувак. Мода иштиёи таом. Касони хурдеста бошад, шумодан иштиёи таом. тамошобинони азиз, фотимаи принсессара киртаи бибиш духтагӣ, киртаи нава пушонда бировардем ша. ҳамин медава, қапидаш намешава. иҷаш овардем ки камтар ором бигира. бери беҳад гарм. 27 градус гуфтагиам. ба фикрам ки 27 градус гузашт. памятники пеши хонада омадем ҷада. нигоҳш дорум. фотима ҷон. фотима ҷон, мемурда боши мухи. духтари тоҷик. тамошобинони азиз, ин пеши хонаи мо як се хонаи мо болотарак, инам хади мостай. мегум ку як 30 градус гармай, аллакай ҳоди соат 5 айдамо ов гарм шудагиайда, ови речкамон чихе ови хушрувайда иҷа. инам ёра овардам, ҷурашонам гуфтам намиёрам, рафт аёчаш иҷозат пурсид, хонаи ҷурашон инами пеши ҳамиҷада. ҳар сеша овардам, инҷа овбозӣ дорам. бе ин намеоянд, охир хушшон барои ҷурашон мерава. овбозӣ дорам. либосошона бировардиянд авҷо пахчана каляска кати омадагим, велико да боло. фотима дачон май хурсандӣ дора инҷа коша тамошо када. ғалтид биничаш азад, биничаш сурх шуда. фотима, фотима, ма нигоҳ кун. фотима, мемули муғӣ. нағма шуди. Не. нағма ёд гирифта. Фотимчик. фотима ғам дадеста ки мега ки марам бимонда дарини об будурум. ё да иҷа овбозӣ дорам. бина чихе манзараи хушрувай. гуфтум ягон рӯз мебиёрем палас да иҷа мепартоем баъзир мешинем. ҳам хелгизалам кардам. биё рафтем. биё рафтем. ови оста ҳай намебара одама. ба ҳам чиқир нестай. бесан гӯш маълума. ови тинукаю калона.
خانم محمد محمد Ольбе. Любимая моя речка. Классно покупаться. Ход ран купаться. Князь туда уже охоту. Дарья тоже может купаться князь. Попишите, ва тамошобино ҷурашона хонаш дар ҳамиҷа очаш кативаи омадан ки ҳо дар ҳақиқат пирсидагӣ буд гирифтан кӯдакшона. ин ҳами мостизи зардаке ки мебинем муддатҳои ҳамӣ буде. ин иҷа кати буромадем. анак мерем хона. ина и хонае ки мошин да пеша и баъди магазинаем ба баъди магазин хони мо наздикака сторону. тамошобинони азиз, имрӯз косаи калони баъд ма овардагӣ будам. ба ҳар ҳол бинед чӣ қадр шири сафеди хушрӯ ҷӯшидам гирифтам. ризқи фарзандо машоаллоҳ. тамошобинони азиз, ина широра полидам да пилта мондам. анака мепазимшона иншоаллоҳ барои пагара. аллакай муда шом шуд. шомам гузашт. намози шома хондем. шабона дар райҳона хушрӯтар маълум будай дар телефон. ҳар ҷо бине буромадия да диққати ҷашнондагиям иёш калонак шудия. дар ҳамин ҷо тамошобинони азиз бо шумо худоҳофизӣ мекунам то видеоҳои оянда. худованд нигаҳбонатон. раҳмат барои ҳамаи комментариёҳои суханҳои хуб ва дастгириҳоятон. худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад.